ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ҳалли тестҳои китобчаи маркази миллии тестӣ аз фанни биология. аввалан чун ҳарвақтина аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки качествои просмотрро аз телефони худ баланд кунед, хеле ки ман дар видео мондаам. баъдан довталабон як чиро фаромӯш накунед ки чӣ қадре ки лайк ва подписасияи шумо бисёр мегардад, ҳамин қадар ҷавобҳои минбаъдинии тестҳо дар канали азимиён тезтар ҷойгир карда мешавад. тести 102 дар фардҳои генотипашон дута А калон ва Б калон Б хурд чӣ гуна гаметаҳо пайдо мешаванд? яъне ки дар ин асос дуто А калон дода шуда ки ин доминанте, барои ҳамон бо ҳарфи калон ишора шудааст. Б калон Б хурд ин доминант лекин ресессив, чунки як ҳарфи Б хурд аст. барои ҳамон аз ҳарфи А ҳардуш ки яхел аст, танҳо яке аз онҳо масалан А калонро ба поён мефарорем. аз Б ки дуто ҳаст, яке Б калон дигаре Б хурд, аввалан Б калонро, барои ҳамон гамети якуми ману шумо ин А калон Б калон мешавад. баъдан боз аз А яхеле ки ай фарқаш нест, боз ҳамин А калон, аз Б бори дуюм Б хурдро мефарорем, барои ҳамон А калон Б хурд мешавад. яъне ки аз ҳамин намуди гамет асос ду намуди гамет ҳосил мешавад. ҷавоби дуруст Б вариант. А калон Б калон, А калон Б хурд. тести 103. ҳангоми доминанти нопурра дар насли дуюм чӣ гуна таҷзияро аз рӯи генотип ва фенотип интизор шудан мумкин аст? ҷавоби дуруст А вариант, яъне ки 1/2/1. агар дар ҳамин ҷо савол доминанти пурра бошад, ҷавоби Д дуруст меомад. тести 104. дар кадом марҳилаи тақсимшавии мейёзӣ дастии хромосомаҳои гомологӣ ба охир расида, хромосомаҳо ба қутбҳои гуногун кашида мешаванд? А вариант профаза нодуруст, Б вариант анафаза нодуруст, Д вариант метафаза нодуруст, С вариант телофаза. дуруст. ҷавоби дуруст С вариант телофаза. тести 105. дар кадом марҳилаи тақсимшавии мейёзӣ раванди конюгатсия ба амал меояд, яъне ки омезиш ёфтан? омезиш ёфтан, агар мо ба расм низ нигоҳ кунем, танҳо дар марҳилаи якум, аниқтараш дар давраи якум, яъне профаза рӯй медиҳад. аинҷо ҷавоби дуруст Б вариант профазаи якум. тести 106. дар кадом марҳилаи тақсимшавии мейёзӣ спиралшавии хромосомаҳо ба нуқтаи баландтарин расида, хромосомаҳои конюгатсияшуда дар хати марказ ҷой мегиранд? хромосомаҳо агар дар расми митоз ё ин ки мейёз, саволи мо ки мейёз нигоҳ кунем, агар айнан дар метафаза дар хати марказ яъне экватор ҷой мегиранд? ҷавоби дуруст А вариант метафази 1. тести 107. кадом олим дар асоси таснифоти худ қоидаи иерархияи таксонҳоро гузошт? А вариант дидро хато, барои он ки ин философ хизмат накардааст. Б вариант буфон нодуруст, барои он ки ин дар бораи растанӣ маълумот додааст, инчунин дар бораи тағйирёбии намудҳо, барои ҳамон ин ҷавоб нодуруст. С вариант Карл Линней дуруст. ҷавоби дуруст С вариант Карл Линней. Д вариант Ламарк нодуруст, барои он ки ин асосан чиро ба вуҷуд овард? назари эволюсионеро аввалин маротиба инчунин тарафдори трансформизм буд, барои ҳамон ин ҷавоб нодуруст.
тести 108. кадом олим истифодаи номенклатури бинари яъне номгузории ду номаро дар илм барои ишораи намудҳо ҷорӣ намуд. аввалан дидро ҳозир гуфтем философ ягон хел хизмат накардааст. бевариант линей дуруст. қоидаи анамин бинари яъне номгузории дунома ки рафтаниҳо ва айвонотро аз рӯи як ё ду аломаташ номгузорӣ мекард. масалан паланги туронӣ, паланг авлод, туронӣ намуд. ин кар линей буд. эсаран ламарк нодуруст. ин аввалин маротиба назари эволюсионеро ба вуҷуд овард. девариант бюфон нодуруст. ин дар бораи тағйирёбии намудҳо маълумот додааст. тести 109. кадом таксон дар системаи ҷорикардии кар линей калонтарин буд? а вариант синф дуруст. ҷавоби дуруст а вариант синф. агар дар ин ҷо савол таксони ҷорикардии кар линей не балки олимони ҳозира мебуд, ҷавоб д вариант яъне шӯъба ё ин ки тип мешуд. аз сабаби ки айнан линей гусод аз они линей калонтаринаш ин синф буд. тести 110. кадом марҳилаи инкишофи ҷанини нештаршакл дар нақша тасвир аст? маълум аст ки нақша ба аниқтараш сета расм тасвир аст. дар ин расмҳо дар расми якум ин зигота тасвир аст. дар расми дуюм ин бластола. дар расми сеюм ин морула. айнҷо а варианти мо порашавии ҷанин яъне тақсимшавӣ. ҷавоби дуруст а вариант. порашавии ҷанин яъне пайдошавини ҷанини якқабата тасвир аст. б вариант пайдошуни барчаи ҷанин нодуруст. с вариант пайдошуни ҷанини сеқабата нодуруст. д вариант инкишофи бофтаҳо ва узвҳо нодуруст аст. тести 111. дар нақша кадом қабати ҷанини нештаршакл бо рақами 3 ишора гардидааст? дар ин ҷо дар рақами 1 найчаи асаб, дар рақами 2 эктодерма, дар рақами 3 эндодерма. яъне ки ҷавоби ману шумо ки рақами 3 пурсида истодааст эндодерма ё ин ки энтодерма мешуданд. дар ҷавоби мо б вариант. 111 ҷавоби дуруст б вариант. тести 112. бо пайдо шудани мезодерма ҷанини нештаршак чӣ гуна мешавад? а вариант сеқабата дуруст аст, чунки мезодерма ин қабати сеюмин яъне мобайне. аз ҳамин сабабам ин нишони сеқабата будани организмро нишон медиҳад. б вариант як қабата нодуруст аст. с вариант бисёр қабата нодуруст аст. д вариант ду қабата нодуруст аст, чунки ду қабата асосан эктодерма ва эндодермаро ташкил мекунад. тести 113. ҳиссачаҳои обакии ситоплазмаро чӣ меноманд? а вариант пигмент нодуруст аст. пигмент ин ранг. б вариант вакола дуруст аст, чунки дар дохили вакола ширии ҳозима ширии растанӣ захира мегардад. барои ҳамун ҷавоби дуруст б вариант вакуола. с вариант гранола хато, ин ҳиссачаҳои дуруст. д вариант гликоген хато, ин карбогидроти ки вазифаи захиравиро дорад. барои ҳамин ин ҷавоб низ нодуруст. тести 114. дар ситоплазма ҳиссачаҳои дуруштро чӣ меноманд? а вариант вакуол хато, ҳиссачаҳои обакин. б вариант пигмент хато, ин ранг. с вариант гликоген хато, ин карбогидроти захиравӣ. д вариант гранола дуруст. ҳамин ҳиссачаҳои дурушт ин гранола мебошанд. тести 115. сохторҳои тағйирёбандии ситоплазмаро чӣ меноманд? а вариант ҳиссачаҳо дуруст. айнан анамин ҳиссачаҳо. б вариант пигмент хато, барои ин ки ранг. с вариант сафедаҳои грануле хато, ин сафедое ки шакли дуруштро доранд. д вариант гликогенҳо хато, инҳо карбогидратҳое ки вазифаи захиравӣ доранд.
116 тест. ҳангоми вайрон шудани кадом структураи сафеда таназзул ба амал меояд? А вариант якумин нодуруст, бар он ки ин аз ҳама мустаҳкамаш. Б вариант чорумин дуруст, аз ҳама заиф ин чорумин. С вариант дуюмин нодуруст, бар он ки ин нисбат ба чорумин хубтар. Д вариант сеюмин нодуруст, ин нисбат ба чорумин хубтар мебошад. Тести 117. кадом модда ба полимерҳо мансуб аст? А вариант селюлёза дуруст аст. бар он ки карбогидратҳо аввалан ду хел мешаванд. Карбогидратҳои сода ва мураккаб. Сода дар навбаи худ ду хел мешавад: моносахарид ва дисахарид. гурӯҳи мураккаб бошад, полисахарид мешаванд. селюлёза ки полисахарид яъни полимер якчанд моносахарид ҳосил карда метавонад. аз ҳамин сабаб ҷавоби дуруст А вариант. Б вариант глюкоза, С вариант дезоксирибоза, Д вариант галактоза. ино ҳамаш мономер, полимер шуда наметавонад. барои ҳамон ҷавоби дуруст А вариант селюлёза. Тести 118. аминокислотҳои таркиби сафедаҳои ҳуҷайра аз ҳамдигар бо чӣ фарқ мекунанд? аз ҳамдигар албатта бо сохти радикал. ҷавоби дуруст Б вариант. боқӣ монда ҷавобҳо нодуруст аст. тести 119. пайвастагии калон молекулаи органикиро ки мономерҳояшон молекулаи соддатари органикӣ мебошанд муайян кунед. А вариант дисахаридҳо нодуруст. Б вариант нуклеотидҳо нодуруст. С вариант пентозаҳо нодуруст, инҳо моносахарид мебошанд. Д вариант биополимерҳо дуруст, чунки инҳо макромолекула. масалан ино ба каден дохил мешавад ки дар як вақт вай мономер шуда метавонад нуклеотид. тести 120. ҳиндустон ва ҳиндухитой инчунин ҷазираҳои сейлон, ява ва суматра ба кадом минтақаҳои биогеографӣ дохил мешаванд? А вариант неотропик хато. Б вариант палеарктика хато. С вариант шарқи дуруст. ҷавоби дуруст С вариант. Д вариант неарктика нодуруст аст. тести 121. амрикои ҷанубӣ ва марказӣ инчунин қисми тропикии мексика ба кадом минтақаҳои биогеографӣ дохил мешаванд? А вариант неотропик дуруст. ҷавоби дуруст А вариант. боқӣ монда ҷавобҳо нодуруст аст. тести 122. амрикои шимолӣ. тести 122. амрикои шимолӣ, ньюфаундленд ва гренландия ба кадом минтақаҳои биогеографӣ дохил мешаванд? А вариант неарктика дуруст. ҷавоби дуруст А вариант. боқӣ монда ҷавобҳо нодуруст аст. тести 123. кадом шакли интихоби табиӣ мутобиқати намудро нигоҳ дошта аломатҳои ба ҷониби калонӣ ё хурдӣ майл кардаро нест мекунад? А вариант пешбаранда нодуруст. Б вариант устувор дуруст. ҷавоби дуруст Б вариант устувор. тести 124. бо шарофтӣ кадом шакли интихоби табиӣ то имрӯз растании луштухми гинко боқӣ мондааст? А вариант устувор дуруст аст. ҷавоби дуруст А вариант яъне устувор. довталабони азиз, такрор мекунам, чӣ қадаре ки лайк ва подписатсияи шумо бисёртар мешавад, ҳамон қадар видеоҳои минбаъда яъне тестҳои минбаъда бо ҷавобҳояш дар канали маркази омӯзишии азимиён тезтар ҷойгир карда мешавад.